Хуш омадед, хуш омадед, Зафарҷон, Бобиҷон, хуш омадед, хуш омадед. Хай, ин ҳамин хони мо, ин ҳамин меҳмон шудем, раҳмат, раҳмат. Хона дари бизеб. Хай, ки ма мард меган сутуми хонадон аём. Албатта, албатта, маълум ай ки сутуми хона. Сутуми хона маям да. Ҳамин гапзан дар хона маям охи. Ҳамин чӣ гапе? Ҳамин чӣ гапе ма бугум ку гапе ма мешавад дар хона. Боварит мебои мерга? Хаяку ма то ҳозир хеле марда ки дар рӯи замин надидам. Не ки хаяку мумкин пайдо шида боша. Ман ҳамин хелам, Бобиҷон. Гапат ҳама аҳли хонаводада мекунад. Ҳамааш да. Гудак, чудак, занак, ҳама да. Ту гап зани дар хона? О. Чӣ хел исбот мекунӣ? Мехоҳӣ исбот кунам? Ҳа? Майлаш. Тамошо кун. Занак! Э, занак! Ҳа. Ҳамин хел ташна мондам, як об биёр бихӯрем. Бара худат бихӯ. Интари шид ку? Чо кардӣ? Сутуми хона? Воима? Охи вай рост мега? Чӣ рост мега? Охай вай ай киҷо медонӣ ки ман чанд қову мехӯрам?